24 апрел зимни сафари корӣ ба шаҳри Норак президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи агрегати нерӯгоҳи барқии обии Норак 8 иншооти таъиноти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва саноатиро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. нахуст роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шӯъбаи равонӣ ва наркологӣ дар назди беморхонаи марказии шаҳри Норакро ки аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Абдурасул Муҳитзода бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. Ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур дорои шароити муосири хизматрасонии тиббӣ буда, дар он 35 кас бо кор таъмин гардиданд. иншооти дигаре ки ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, бинои нави танзимгарон, ташхисгоҳ ва мошинсароӣ барои мутахассисоне буд ки дар самти таъмини аҳолии шаҳр бо оби тозаи нӯшокӣ ва полезӣ масъуланд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар бинои мазкур барои 40 мутахассис шароити мусоиди корӣ фароҳам гардидааст. мақсад аз бунёди иншооти барқарорсозии шабакаҳои обтаъминкунӣ ва обҳои корезӣ, баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ва беҳтар гардидани вазъи санитариву экологии ҳудуди шаҳри Норак арзёбӣ гардид. инчунин дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми миллии саноатикунонии босуръати кишвар дар деҳоти Лангар корхонаи паррандапарварии мурғи гӯшти ба истифода дода шуд. дар корхонаи мазкур 6000 сарпарранда парвариш меёбад. масъулин нақша доранд то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саршумори мурғро ба зиёда аз 15000 расонанд. ду муассисаи томактабӣ барои 120 кӯдак дар деҳаи Чалчал ва Чашма ба фаъолият оғоз намуданд ки ин иқдоми созанда дар самти фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва тарбияи насли наврас аҳамияти баланд дорад. бинои муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 60 кӯдак дар деҳаи Чашма 1 бо 12 ҷойи корӣ дар хизмати сокинон қарор дода шуд. дар доираи тадбирҳои ободонии бинои маъмурии шӯъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Норак бо 11 ҷойи корӣ ба фаъолият оғоз намуд. ҳамчунин бинои нави фурӯши молҳои ниёзи мардум ва фурӯши сабзавоти тару тоза дар бозори Рамзи Норак аз ҷониби соҳибкори ҷавон Аминҷон Асадуллозода ифтитоҳ ёфт ки дар он 80 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. инчунин майдончаи варзишӣ аз ҷониби дирексияи сохтумони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст ки дар рушди футболи кишвар ва оммавигардонии варзиш мусоидати фаъол хоҳад кард. коргоҳи хурди истеҳсоли бетон дар назди корхонаи дукон дар ҷамоати деҳоти дуконӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдукарим Назар бунёд гардидааст. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии коргоҳ 40 метри мукааб дар як рӯз буда, дар он 15 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. дар ҳамин ҷо лоиҳаи осоишгоҳи муосири табобатӣ, истироҳатӣ ва сайёҳӣ ки дар соҳили зебоманзари дарёи Вахш ҷойгир хоҳад шуд, муаррифӣ гардид. осоишгоҳ барои қабули зиёда аз 100 кас дар як вақт пешбинӣ шуда, дар оянда дар он барои садҳо сокини маҳаллӣ бо ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда ки сокинони маҳаллӣ соҳиби кор ва маоши хуб хоҳанд шуд. ҳоло сохтумони 3 муассисаи таълимии томактабӣ бо фарогирии 900 кӯдак дар шаҳри Норак идома дорад ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. зимни муаррифии иншооти мазкур сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ҷиҳати густариши корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастуру тавсияҳо доданд.